дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо президенти ҷумҳурии қазоқистон қосим жомарт тоқаев мулоқот намуданд. ҳамкории тоҷикистон ва ҳиндустон дар соҳаи нақлиёт тавсеа меёбад. дар тоҷикистон боз заминларза рух дод. тоҷик филм бо киностудияи лендоки русия ҳамкориро ба роҳ монд. огоҳии кумитаи ҳолатҳои фавқулодда аз обу ҳавои номусоид дар рӯзҳои истироҳат. дар шаҳри Осона мулоқоти асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва президенти ҷумҳурии Қазоқистон муҳтарам Қосим Жомарт Тоқаев баргузор гардид. президенти ҷумҳурии Қазоқистон муҳтарам Қосим Жомарт Тоқаев пешвои муаззими миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро ба кишварашон самимона хайрамақдам гуфтанд. роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба сарвари ин давлати мизбон муҳтарам Қосим Жомарт Тоқаев барои даъват ҷиҳати анҷом додани сафари давлати ва пазироии самимӣ изҳори сипосу миннатдорӣ намуданд. изҳори итминон карда шуд ки натиҷаҳои ин сафар мулоқоту музокироти сатҳи олӣ ва бастаи нави санадҳои ҳамкории имзошаванда барои таъмиқи муносибатҳои шарикию стратегии Тоҷикистону Қазоқистон заминаи навро фароҳам меорад. дар ин бора Амид Ховар иттилоъ медиҳад. шуруъ аз моҳи майи соли равон парвозҳои ҳавоӣ байни Тоҷикистон ва Ҳиндустон афзоиш ёфта ҳафтаи 2 маротиба ба роҳ монда мешавад. ин нуктаро вазири нақлиёти Тоҷикистон Азим Иброҳим дар мулоқот бо вазири нақлиёти Ҳиндустон Нитин Гадкарӣ ки дар ҳошияи ҷаласаи машваратии вазирони нақлиёти давлатҳои аъзои созмони ҳамкории Шанхай дар Деҳлӣ доир гардид иброз намуданд. таъкид гардид ки дар айни замон ҳамкорӣ дар соҳаи нақлиёт аз ҷумла нақлиёти ҳавоӣ, роҳҳои оҳан ва автомобилгард аз самтҳои муҳими муносибати дуҷониба маҳсуб мешавад. ҷонибҳо барои тақвият додани ҳамкорӣ дар бахши роҳсозӣ, нақлиёти логистика ва рақамикунонӣ изҳори омодагӣ намуданд. санаи 3 майи соли равон соати 14:51 бо вақти маҳаллӣ дар шаҳри Душанбе заминларза рух дод. дар ин бора аз хадамоти геофизикии Академияи илмҳои Тоҷикистон ба Азия Плюс хабар доданд. маркази заминларза дар 285 километри ҷанубу шарқи шаҳри Душанбе дар ҳудуди Афғонистон воқеъ будааст. шиддат дар маркази заминларза 4 балл, дар Душанбе 2-3 баллро ташкил дод. дар бораи талафот ва хисорот маълумоте нест. муассисаи давлатии Тоҷик филм дар ҳамкорӣ бо киностудияи лендоки русия 4 филми ҳунарӣ, мустанад ва тасвирӣ ба навор мебардорад. дар ин бора аз муассисаи давлатии Тоҷик филм ба Азия Плюс хабар доданд. ба гуфтаи манба ин тавофуқ ҳафтаи гузашта дар мулоқоти Маҳмад Саид Шоҳиён, директори Тоҷик филм бо Алексей Тилнов, директори генералии киностудияи лендок ҳосил шудааст. Маҳмад Саид Шоҳиён ва Алексей Тилнов зимни вохӯрӣ доир ба рушди ҳамкориҳо, филмбардории муштарак ва ба намоиш гузоштани филмҳо дар қаламрави ҳарду кишвар ибрози назар карданд. омадааст дар иттилоия. дар ин мулоқот ҷонибҳо барои ба навор бардоштани 4 филми ҳунарӣ, мустанад ва тасвирӣ тавофуқ ҳосил карданд. филмҳои ҳунарии Оромӣ дар кӯҳҳо, Афсонаи пирамард Хаттаб, филми мустанади Масҷид ва филми тасвирии Бабри барфӣ. ба таъкиди манба дар таҳияи филмҳо аҳли эҷоду техникӣ ва ҳунарпешаҳои тоҷик ҷалб карда шуда дар ҳамкорӣ бо гурӯҳи эҷодӣ ва ҳунарпешаҳои рус ва ҳунарпешаҳои дигар кишварҳо рӯи навор оварда мешавад. кумитаи ҳолатҳои фавқулоддаи Тоҷикистон бо иснод ба агентии обуҳавошиносии кишвар хабар медиҳад ки санаҳои 6-7 май дар қаламрави ҷумҳурии ҳавои номусоид дар назар дошта шудааст. ба иттилои сомонаи кумита дар ноҳияҳои ҷудогонаи тобеи ҷумҳурӣ, вилоятҳои Хатлон ва Суғд боронҳои пуршиддат ва ҳатто жола меборад. раъду барқ низ мешавад. ҳангоми раъду барқ дар баъзе ноҳияҳо бод шиддат мегирад. хатари зарар дидан аз барқ яъне чароғак вуҷуд дорад. дар роҳҳои кӯҳӣ ва ахбаҳо хатари лағзиши тарма, ярч ва резиши санг вуҷуд дорад. эҳтимоли болоравии сатҳи об дар рудхонаҳои ҷоришаванда аз қаторкӯҳҳои Ҳисор, дарёҳои Ёғсу, Қизилсу, Вахш, Зарафшон ва Исфара зиёд аст. боронҳои пуршиддат метавонад боиси афзудани шумораи садамаҳо дар роҳҳо шаванд. бахусус дар роҳҳои кӯҳиву наздиккӯҳӣ ҳавои тираву боронӣ ҳаракати мошинҳоро ба мушкилӣ рӯбарӯ месозад. рафтан ба саҳро барои анҷом додани корҳои кишоварзӣ, молчаронӣ ва рафтан ба доманакӯҳҳо барои ғунучини ҳезум ё гиёҳҳои
шифобахш хатар дорад. дар ҳамин иртибот кумитаи ҳолатҳои фавқулода аз кулли сокинон ва меҳмонони кишвар эҳтиромона хоҳиш мекунад ки дар ин рӯзҳо аз сафари безарурат аз тариқи роҳҳои кӯҳӣ худдорӣ намоянд. аз ҳамаи ронандагоне ки сафари дур доранд хоҳиш мешавад дар ҳавои боронӣ ки маъмулан муҳитро тира мекунад суръати ҳаракатро боло набаранд ва ҷони худу ҷони ҳамсафарони худро дар хатар нагузоранд. ҳангоми дар кӯчаҳо гардиш кардан низ ҳаргиз зери дарахтон ва пояҳои сустниҳодаи рекломҳо қарор нагиред. кумита аз сокинон бо эҳтиром хоҳиш мекунад ки тадбирҳои бехатариро ҳатман риоя кунанд. дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар.